Ноҳоӣ интиқолай ҳақиқат ба рӯи варақи пурраи ранг, пурраи найранг. Як номай Шон МС. Рэпи беқанати мо орзуи паридан дорад дар осмоне ки иҷозат нестай. Ба мора эблбилида қафас бидайма бесаду саро ки қафаси ты мисли ҳезм да аломе суза варақои китоби руда ки кулоки семич кашид неки хавка пеши юқобода гиндишка ки дар бозори ил фақат сурати илм фурӯшияй бемор дар ғами ҷони духтур дар ғами чияй ю қадар касое ки дар қараболо интизоран беморои хичона ки кайсиятшон мебароранд ба интизори шабое ки рӯз мешада кӯча таги дарахти чинор ё ки арча савобхоҳо марҳамат гостиница бесум созен рӯбарӯи қараболо агар дилтон месӯзад дунёра надида рафтагу қатифлакои нозанин сабаб экстизи сабаб амфетамин салом радиои озодӣ салом ссср фараш духтаҳои ма интизори ҳарфои шумоай ҳамаш ба фикрам бини халон дестам да кори дига кас ё бебинӣ мемонам ё баръаксуй меша нафас. Дар аз баробари мошни ёзи мошни гап заданай ҳамаи коралчавандаи главни варақ заданай маҷнун фаҳмида мурди надида савдои бахта мебдилели меритне мепрсид пули нахта ҳози ишқ пишти оилаи танировкадай шабона мошина манке пеши остановкада рӯи тнестай главни хушрӯи ё безеби главни сурати рӯи кие да варақи кисагин шонто ки ҷо менолӣ ишқу ошиқи ҷони ма баргар ки ма бете мурдагӣ сол ба сол ай закста бисёр мешавад развод пешай фарзанди аввал таваллуд мешавад талоқ духтаро ба фата бромадан мехоҳанд тамом западлои ти пасар хами пеши хиштоманошон ев и ҳаёти навай асри навай духтари зиндаги қапа музей дамоне ки камай бӯи қиёмат меоя ҳаёт рӯз ба рӯз қиндай талабай мактаб медона нархи қитии ҷинга форат пирки форат пуфки форат бирез форат вардор форат толте форат дамги форат бидоз форат битеб мо нагуфтаем ки наке мо кӯрам надорем мо фақат як чӣ мегем ягон рӯз ҳам ту мебарӣ ҳама абад